салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай ва касоне ки хонаи фурӯшидро, замини фурӯшидро ва ягон чизи худро гум карда бошад, муроҷиат кунед. Реклама мекунем, рекламаш бесумай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар назди бозори Султони Кабир. Як хонага квартира дар 6-ум этаж қарор дорад, 32 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷергатол, дар назди бозор. 13 сотиқ замини дари ҳавлигӣ дорад ва боз 10 сотиқ замини алоҳида барои кишти кор дорад. 4 дар хона бо ремонти миёна мебошад. об свет ҳастак, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад бо маслиҳат. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар назди донишгоҳи молия ҳаловат. як хонага квартира дар 2-ум этаж қарор дорад, 22 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар назди Хитобозор. духонага квартира дар 2-ум этаж қарор дорад, 38 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 219 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. духонага квартира дар 2-ум этаж қарор дорад, 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, дар назди ҳукумат, Ленинский район. духонага квартира дар 3-ум этаж қарор дорад, 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Қабадиён. мошин грузовой портел мебошад. соли бароишаш 2007. сӯзишвориш бошад дизел, яъне саралка. фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, Якатол, пушти мошинбозор. 4 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона, баня дар дохили хона мебошад. гирди ҳавлӣ маҳкам карда шудааст. об сиве дар наздикии хона мебошад. хона айни ҳол коробка мебошад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад бо маслиҳат мебошад. хона алиша мешавад бо квартира. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон имо ватсап доранд. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.